Ғолибият насиби намояндаи Федератсияи миллии гӯштигирӣ Темур Раҳимов. Дӯстони азиз, рақобати паҳлавонони вазни 75 килограмм, рақобати ниҳоӣ барои унвони қаҳрамонӣ ё ба даст овардани ҷоми раиси шаҳри Душанбе оид ба гӯштингирӣ миёни паҳлавонони вазни 75 килограмм, чун гуфтем, оғоз мешавад. Намояндаи шаҳри Душанбе бо либосҳои сафед, ана ҳамине ки дар экранҳои мо шумо аст, Масъуди Аҳмадзод, ва бо яктаки сабз намояндаи Ҳайдари Саидкабирзода, намояндаи шаҳри Душанбе аз дастаи аввали шаҳри Душанбе, бо ҳам рӯи гилем омаданд. Ҳамакунун муқобили ҳамдигар нерӯ месанҷанд ва мо бошем таваҷҷӯҳ мекунем, ки аз миёни ин ду паҳлавон кӣ метавонад, ки бо сари баланд аз рӯи гилем берун шавад ва ҳамин автомашинаҳои хеле гаронарзишро, ки тӯҳфаҳои олӣ аст, моли худ кунад. Аз оғоз аз ҳар ду ин паҳлавон рақобатҳои диданӣ нишон доданд, бар муқобили рақибони пурқувват мубориза бурданд, дар ҳоле ки ин ҷо муддаиёни вазни 75 килограмм хеле паҳлавонони соҳибтаҷриба буданд, паҳлавонони пурқувват буданд, аз ҷумла Муҳаммадшариф Наҷмиддинов, Мирзоҷамил Рамазонов, Саидҷон Раҳматуллоев ва Муҳаммад Иқбол Тошов, нафароне ки воқеан барои қаҳрамонӣ дар ин вазн мубориза мебурданд. Вале мо бошем инҷо ду паҳлавоне ки шояд бисёриҳо интизор надоштанд, он паҳлавононро бубинем: Масъуди Аҳмадзод ва Ҳайдари Саидкабирзода имрӯз дар финал, дар даври ниҳоӣ, дар вазни 75 килограмм бо ҳам нерӯ месанҷанд. Барои вухӯри ниҳоӣ баромадан дар вазни ҷамъи 95 килограмм ҳарду ҳам якранг аз миёни ҳамдигар хеле мустаҳкам доштанд ва кӯшиш мекунанд, ки намояндаи шаҳри Душанбе Дадахон Қурбоналиев бо яктаки иҷрои сабз усул кунанд. Намояндаи Хатлон Шарифҷон Аз ҳамдигар Насиров. шояд тарс ҳам дошта бошанд ҳарду ин паҳлавон, чун зиёд якдигарро доштанд, ба ҳамла намегузаранд, кӯшиш намекунанд, ки имтиёзи лозимаро ба даст биёранд, ва чун даври ниҳоӣ аст, ҳамин тавр ҳам аст, бояд бо эҳтиёт, бояд нуқтасанҷона рақобат кард. Инҷо як ҳаракати Ҳайдари Саидкабирзода буд, вале бенатиҷа аст. Ҳайдар нисбат ба Масъуди Аҳмадзод аз ҷиҳати сину сол бузургтар аст ва Масъуди Аҳмадзод бошад таҷрибаи иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалиро дорад. Сеюмин дақиқаи вақти асосӣ ҳам сипарӣ мешавад, вале ин паҳлавонон имтиёзро, яъне имтиёзи заруриро ба даст наоварданд. Хуб, ҳарду Чангол нарм мекунанд, аз миёни ҳамдигар хеле мустаҳкам доштанд, вале ин мустаҳкам доштанҳо имтиёзе наовард ва огоҳии аввал ба Масуди Аҳмадзод дода мешавад, ки ин албатта бар суди Ҳайдари Саидкабирзода мешавад. Баъд аз оне ки Масуди Аҳмадзод огоҳӣ гирифт, рақобаташ хубтар шуд ва боз талош мекунад, ки аз Ҳайдари Саидкабирзода имтиёз ситонад. Ана ҳамин тарзи доштан аз аввал ҳарду ҳамин гуна медоштанд ва инҷо сонияҳои ба шумор мондан, танҳо як огоҳӣ ин паҳлавононро аз ҳамдигар ҷудо мекунад. Хуб, инҷо амр мекунад довари ӯзбекистонӣ, ки бояд рақобат боз дошта шавад ва паҳлавонон биёянд аз марказ шурӯъ кунанд. Аз миёни ҳамдигар, аз пушти ҳамдигар хуб доштанд ва инҷо Ҳайдар кӯшиш мекунад, ки як ҳалуки даруни пойро истифода барад, аммо Масуди Аҳмадзод худро дур мегирад. Сонияҳои ба шумор монданд то анҷоми ин рақобат. Шояд бо эҳтимоли зиёд мо тақдири ин рақобатро дар дақиқаҳои иловагӣ бубинем, ҳал шавад. Бале, ҳамин тавр ҳам шуд. Вақти асосӣ ба охир расид ва 3 дақиқаи иловагӣ ҳарду ин паҳлавон дар ихтиёр доранд. Агар рафту Масуди Аҳмадзод як огоҳии дигар бигирад, ин огоҳӣ ба танбеҳ мубаддал мегардад ва Ҳайдар метавонад, ки соҳиби шоҳҷоиза шавад ва дар ин рақобат пирӯз гардад. Чун мо пеш аз ин дар маҷмӯъ дар ин имрӯз бо Ҳайдар суҳбат доштем, ӯ хеле хеле бо ҳаяҷон хеле зиёд мехост, ки дар ин мусобиқа ғолиб гардад ва чун ӯ гуфт, тайёриаш ҳам хуб аст, аммо инҷо майдон аст, инҷо ҷои мардонагӣ аст ва нафари муваффақ метавонад, ки пирӯз гардад. Хеле бо эҳтиёт ин паҳлавонон гӯштин мегиранд. Хуб, ана ҳамин ҳолат барои Ҳайдар хеле ҳолати мушкил буд. Довари канори Самандари Муҳаммадӣ инҷо бадан ишора кард, аммо довари марказ инҷо хомӯш аст. Хуб, инҷо ҳамон партофте, ки аз ҷониби Ҳайдар иҷро гардид, довари кунҷӣ бадан баҳогузорӣ кард ва ин ҳолат санҷида мешавад. Бале, ҳамин ҳолат. Агар рафту ҳамин ҳолат бадан бошад, пас Ҳайдари Саидкабирзода дар ин рақобат ғолиб дониста мешавад, вале на довари аз ҷониби яктаки сафед буд ва худи ӯ афтид, худи ӯ афтид. Барои ҳамин тибқи қоидаҳои гӯштингирӣ. Бале, инҷо ишора мекунанд, ки ҳаракат аз ҷониби Масуди Аҳмадзод буд ва худи ӯ дар замин афтид. Аз ҳамин лиҳоз баъдан баҳогузорӣ намегардад. Ана ин ҳолат бояд баъдан баҳогузорӣ гардад. Албатта инҷо ҳаракат буд, аммо инҷо ҳаракати аввал аз ҷониби Ҳайдари Саидкабирзода буд ва баъдан Масуди Аҳмадзод нуқтаи ниҳоии ҳамин ҳаракатро бар дӯш гирифт. Мебинем ана ҳамин лаҳза, бале, Ҳайдар ҳаракат кард, аммо нуқтаи охирро Масуди Аҳмадзод гузошт. Инҷо боз доварон машварат мекунанд то чӣ амалкарди кадоме аз ин паҳлавононро баъдан баҳогузорӣ кунанд. Аммо дар диди аввал ҳаракат аз ҷониби Ҳайдар буд ва нуқтаи охирро Масуди Аҳмадзод иҷро кард. Вале ин тибқи қоидаҳои гӯштини миллӣ боз доварон, ҳайати мушовара чӣ баҳогузорӣ мекунанд? Зеро аз ин партов ҳарду ҳам хушҳолӣ карданд, ҳарду ҳам хурсандӣ карданд. На, дӯстони азиз, партофти ин паҳлавонон имтиёзе баҳогузорӣ намегардад. Боз рақобат ранги дигар мегирад ва ҳарду метавонанд ҳамакунун риштаи қувваозмоиро хубтару ҷолибтар гиранд. Аммо инҷо Масуди Аҳмадзод зидди ҳамларо хеле хуб истифода кард ва нуқтаи охир аз ҷониби ҳамин паҳлавони хилъати сафед дошта иҷро шуд. Бубинед, инҷо албатта зидди ҳамла аст. Инҷо шояд имтиёз бар ҷониби Масуди Аҳмадзод бошад, аммо инҷо ҳайати доварон, ҳайати мушовара қарорро дигар намекунанд, имтиёзе баҳогузорӣ накарданд. Бале, инҷо чӣ аст? Ин партофт чӣ баҳогузорӣ мегардад? Боз ҳарду хушҳолӣ мекунанд, боз ҳарду мегӯянд усулро мо иҷро кардем. Вале инҷо Масуди Аҳмадзод бо сар гумонам дифоъ кард. Бубинед, на, Ҳайдари Саидкабирзода инҷо бо сар дифоъ кард. Агар ҳаминро ба назар гиранд, пас шояд аз майдон хориҷ карда шавад Ҳайдари Саидкабирзода. Вале боз довари марказ, довари ӯзбекистонӣ доварони кунҷиро назди худ мехонад ва ин партофро мавриди таҳлилу баррасӣ қарор медиҳанд. Боз мо эҳтиёҷ дорем ба наворҳои такрорӣ. Як бори дигар агар ҳамон лаҳза барои мо ба намоиш гузошта шавад, зеро доварон ҳам бори дигар мехоҳанд мутмаин шаванд, ки ҳамин партоф чӣ буд. На, дӯстони азиз, ин ҳолат албатта душвор аст, душвор аст барои доварон қазоват кардан. Аз ҳамин хотир чизе баҳогузорӣ намекунанд. Ин рақобат яке аз рақобатҳои хеле диданӣ, хеле муҳим миёни ин паҳлавонон шуд ва боз ҳамон равиш. Ин навбат дигар тамом. Ин навбат албатта вазаре аст ва Масуди Аҳмадзод билохира тавонист, ки Ҳайдари Саидкабирзодаро шикаст бидиҳад ва соҳиби шоҳҷоизаи вазни 75 килограмм гардад. Албатта Ҳайдари Саидкабирзода хеле мутаассиф аст, ки натавонист он рақобати дуру дарозе, ки дар ихтиёр доштанд, он рақобатро бо пирӯзии худ ба анҷом расонад ва хеле ва инҷо як нав эҳтирозам мекунад, ки ин партофт албатта ки Ноадолатона аст ва мураббии ӯ низ, Фаррух Собиров низ, инҷо иддао мекунад, ки ин партофт партофти ноҳаққона буд, зеро партофти пештар аз ин, ки Ҳайдари Саидкабирзода ба анҷом расонида буд, он партофт воқеан ҳам партофте буд, ки имтиёзовар буд. Ва ин ҷо як ҳунари худро ба намоиш мегузорад Масуди Аҳмадзод. Ана ҳамин амалкарди охир билохира ба он оварда расонид, ки Масуди Аҳмадзод пирӯзӣ ба даст биёрад.